салом, тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯза навбори мо сар мешавад аз ҳамин магазини галерея. имрӯз кӯдакҳои хатмо доштам. кӯдакҳои чағзани баровардем. Хостам кӯдаку бозӣ кунам. як соаташ 500 рубл, ду соаташ 700 рубл. ду соат даровардем кӯдакҳоро. 1400 рубл ба бозӣ карданд. дӯстони азиз, дар канал обуна шавед, лайк гузоред, фикрҳои худро дар зери комментария нависед. ҳатман ҷавоб мегардонам. худованди меҳрубон, илоҳо барои бефарзандон фарзандони солиму солиҳа ато фармояд. худованд илоҳи фарзандони манам дар паноҳи исматаш нигаҳ дорад. аввал дастиёри аллоҳ, баъдан падару модарашон гарданд. алҳамдулиллаҳ, худоро шукр, ки ин ду неъматро худованд барои ман ато фармудааст. намак дар комҳо ширинтар аз шаҳду шакар гардад, ҷигарҳо хун шавад, то як писар мисли падар гардад. падар аз шавқи дил дар кӯдакӣ дасти писар гирад, ба умеде ки дар пирӣ писар дасти падар гирад. сафедори баланд як навдаю сад барги тар дорад, писар дар кӯҳи ишқ афтад, чӣ парвои падар дорад. агар фарзанди қобил рафта аз ҳолаш хабар гирад, вале фарзанди ноқобил гиребони падар гирад. намак дар комҳо ширинтар аз шаҳду шакар гирад, ҷигарҳо хун шавад, то як писар мисли падар гардад.
روز خوردم و برای کودک لباس خریدیم از همین مگزین. از همین بروک گرفتیم. مگزین بهترین، ارزون. نخریدیم، در خونه آمده. من اکنون به شما نشان میدهم. دستانم 4013 روبل شد. من همین شیمچه ها رو گرفتم. کرسوفکا من همین ها رو گرفتم. حاضر می پیشانم کودکم را. انا پشتن. ماشاءالله. خداوند عمرکاتون دراز کند فرزندان عزیزم. رحمت که تا آخر با ما بدید دستانه.